бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи таҳлилии бозрасро бо баррасии имкониятҳои рушд, инфраструктураи сайёҳӣ, дигар масъалаҳои вобаста ба соҳаи сайёҳӣ аз шаҳрҳои Хуҷанд ва Бӯстони вилояти Суғд пешниҳоди шумо менамоем. имрӯзҳо дар шаҳри Хуҷанд соҳаи сайёҳӣ дар ҳоли рушд аст. дар шаҳр 11 муассисаи сайёҳӣ аз қабили ҷамъиятҳои дорои масъулияти маҳдуди сайёҳати олӣ, Ҷаҳонгард, Alp Somon Tour, Panjiston, Orion Tour, Marvel Veta Travel, иттиҳоди истеҳсолии илми асил, филиали ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Шоҳин Тур, Олами сайёҳат, Ассотсиатсияи тараққиёти туризми Зарафшон ва муассисаи давлатии Маҷмӯаи фарҳангию таърихии Қалъаи Хуҷанд ба қайд гирифта шудааст. ширкатҳои мазкур ба сайёҳони дохиливу хориҷӣ хизмат мерасонанд. соли гузашта ман ҳамагӣ 2 рӯз дар ин ҷо будам. ҳоло бошад рӯзи дуюм аст ки дар Тоҷикистон қарор дорам. бори дуюм аст ки ба шаҳри Хуҷанд омадам ва рӯзи сеюм ҳам дар ин ҷо мемонам. ман аллакай аз Хуҷанд, Истаравшан, Панҷакен дидан намудам, вале ин навбат танҳо мавзеъҳои Хуҷанд, яъне бозор, осорхона, боғҳоро сайругашт намудем бо ҳамроҳи дӯстам. Тоҷикистон хеле зебо аст. Мардум меҳмоннавоз, хӯроки болаззат, фарҳанги бой ва табиати зебо. ман аз буданам дар ин ҷо хеле хурсандам. ҳоло чанд рӯзи дигар бо ҳамроҳии дӯсти тоҷикам аз мавзеъҳои ҷолиби Тоҷикистон дидан менамоем. аз тарафи муассисаҳо бо мақсади ҷалби сайёҳони дохилӣ ва ҳамхориҷӣ хатсайрҳои нави сайёҳии Қалъаи Хуҷанд, Душанбе пойтахти Тоҷикистон, Кӯҳистони Нишот, Водии ҳунармандон, Панҷакенти Бостонӣ, зебогии кӯҳҳои Шаҳристон, Конибодоми таърихӣ, Баҳри Тоҷик ва Хони Кушода таъсис дода шуда дар самти муаррифӣ ва тарғиби имкониятҳои сайёҳии шаҳр ва ҷумҳурӣ фаъолияти пурсамар доранд. худи таърихи Тоҷикистон нишон медиҳад ки мо чиро муаррифӣ карданем модакор. ин ҳам бошад кӯҳнавардӣ, ин ҳам бошад таъриху фарҳангу забоншиносӣ. вақте ки мо ба Тоҷикистон менигарем, аз ҷиҳати ҷуғрофӣ гӯем агар давлати на он қадар калон аст, ҳамагӣ 143 000 километри квадратӣ. лекин вақте ки мо ба Тоҷикистон аз дарун нигаҳ мекунем, ҳар як вилояташ, ҳар як ноҳия ба худ хос як диққатҷалбкунанда мавзеъ дораду як чизои бомазза барои сайёҳон дорад. ин ҳам урфу одат гӯем агар, ин ҳам хӯрок гӯем агар, ин ҳар як ноҳия лаҳҷаи худро дорад, як урфу одати кам фарқкунандаи худро дорад. вақте ки масалан таърихчиҳо мебиёянд, Хуҷанди на кам аз 3000 соларо мебинанд, вақте ки Истаравшанро мебинанд, вақте ки Панҷкенти қадимаро мебинанд, вақте ки Ҳисорро мебинанд, Қаронро мебинанд, вайҳо аз нав ба дигар ба Тоҷикистон нигаҳ мекунанд. барои ҳамин мо ҳам метавонем ҳам кӯҳнавардиро нишон дода, ҳам таърихро нишон дода, ҳам забон омӯзонро ки вақте ки ба Тоҷикистон мебиёянд менигаранд ки ҳамин мавзеъ аз таърихи ҷояш сухдиён буд. вақте ки мегӯянд ки забони сухдӣ забони мурда, мо мегӯем ки не, ҳоло ҳам дили сухдӣ, забони сухдӣ дилаш зада истодааст дар водии Яхноб. ба он ҷо сафар карда метавонанд. вақте ки ба Помири шарқӣ сафар мекунанду мебинанд забони форсии шарқиро меомӯзанд. барои ҳамин Тоҷикистон як имконияти калон дорад ки аз мо вобаста ки мо чӣ хел Тоҷикистонро муаррифӣ намоем. дар ҳама давру замон кормандони соҳибтахассус пешбарандаи соҳа ҳастанд. тавре яке аз кормандони соҳа иброз дошт, дар ширкатҳои сайёҳии ҳудуди шаҳр нарасидани роҳбаладони касбӣ ба таври баръаъло ба мушоҳида расида, кадрҳои ҷавони соҳа бо дониши ба талаботи давр ҷавобгӯ набуда ба соҳа ҷалб карда мешаванд, ки ин метавонад ба дуруст муаррифӣ нашудани зарфиятҳои сайёҳии шаҳр ва ҷумҳурӣ боис шавад. танқисимо муаммо гӯем, ин ҳам кадрҳо мебошанд. роҳбаладон, нарасидани роҳбаладоне ки соҳаи худро хуб медонанд. ман якчиро дарк кардани мехоҳам ки роҳбалад шудан ин на фақат донистани забон, ин ҳам донистани фарҳанг, урфу одат, хӯрокҳои миллӣ, ватандӯстӣ, ватанпарастӣ. ҳаминҳо сарҷамъ метавонад роҳбалад шуда. ана ҳамин ҷиҳатҳо шуданаш закор барои роҳбалад. бибинед дар Тоҷикистон зиёда аз 200 ташкилотҳои сайёҳӣ ҳаст.
агар ҳар якта ташкилот яктаги роҳбалад тайёр кунад 200 роҳбалад илова мешавад. мобайни 3 сол ба агар яктаги тайёр кунад агар 600 роҳбалад мешавад. вазифаи ҳар якта ташкилотҳои сайёҳӣ ҳам худаш ҳам кадрҳои барои худаш тайёр кардан шакор, барои он ки ҳар якта ташкилот сиёсат гӯем ё ин ки фишкаҳои худи ташкилотро дорад ки вай муаррифӣ кардан шакор худи ташкилот раванд. нишондиҳандаҳои омории соҳаи сайёҳӣ дар 3 моҳ як маротиба тартиб дода шуда, он аз рӯи маълумотҳои аз тарафи ширкатҳои сайёҳӣ ва меҳмонхонаҳо пешниҳод шуда ҷамъбаст карда мешавад. аз рӯи маълумотҳои оморӣ дар давоми 9 моҳи соли 2023 ба шаҳри Хуҷанд қисми зиёди сайёҳон ворид шуданд ки нисбат ба ҳамин давраи соли сипарӣ гашта 24.5% зиёд шудааст. аз рӯи маълумоти оморӣ 21000 сайёҳони аз беруни кишвар дохил шуданд ва дар имрӯзҳо аз дигар наводии водиҳои кишвар, масалан дигар вилоятҳо ба шаҳри Хуҷанд бисёр мебиёнд, давр мекунанд, гаштугузор мекунанд, аз ҷойҳои таърихии шаҳри Хуҷанд боздид мегузаронанд ки ин барои шаҳри Хуҷанд ҳама аз нуқтаи назари иқтисодӣ бебасо назаррас аст. айни замон дар шаҳр барои қабули сайёҳон 14 меҳмонхона бо 873 адад ҷойи қабули меҳмонон фаъолият намуда истодаанд. имрӯзҳо дар қаламравии шаҳри Хуҷанд зиёда аз 100 иншоотҳое ҳастанд ки барои сайёҳони дуру наздик хизмат карда шуданд. дар ин асос меҳмонхонаҳо, тарабхонаҳо, марказҳои ош, марказҳои дилхушӣ, марказҳои савдо, нуқтаҳои савдое ки бо армуғонҳое ки барои сайёҳон тайёр карда шуданд, инҳо шабу рӯз барои меҳмононе ки ба шаҳри Хуҷанд меоянд онҳо хизматрасонӣ карда истодаанд. қайд кардан ба маврид аст ки дар доираи стратегияи мазкур таи солҳои охир дар шаҳр меҳмонхонаҳои парламент, суғдиён, хуҷандстар ба тариқи замонавӣ бо нуқтаҳои хизматрасонӣ сохта ба истифода дода шуданд. имрӯзҳо барои стратегияи рушди сайёҳӣ ки мо марҳилаи аввалро ки солҳои 2019-2022 ҷамъбаст кардем, дар шаҳри Хуҷанд якчанд иншоотҳо анҷом дода шуд дар қабили тарабхонаи Темурмалик, аз навсозии меҳмонхонаи Суғдиён, тарабхонаи парламент, маркази миллии маҷмӯи оши палов ва ин бо назардошти ин роҳи танобӣ дар боғи истироҳати Камоли Хуҷандӣ аст. бисёр иншоотҳое аст ки имрӯз сайёҳон метавонанд аз ин назар кунанд ва истифода баранд ва марҳилаҳои наве ки имрӯз аз тарафи роҳбарияти шаҳр ва аз тарафи роҳбарияти вилоят дар шаҳри Хуҷанд назар афканда шуданд ки барои стратегияи марҳилаи дуюмаш то соли 2030 бисёр иншоотҳо ба назар гирифта шудааст ки ин ҳам бошад ки боғҳои нав, иншоотҳои меҳмонхонаҳои нав ба монанди бисёр меҳмонхонаҳое ки имрӯз дар нақши генералӣ ҳаст онҳо ба анҷом мерасанд. боз тарабхонаҳо ҳаст, ҷойҳои фароғатӣ аст, дар назар аст дар шаҳри Хуҷанд боз боғҳои нав ташкил шуда. имрӯз бо гуфтан зарур аст ки меҳмононе ки ба шаҳри Хуҷанд мебиёнд имрӯз ҷойҳои аз назар гузарондан бисёр ба монанди масҷидҳо ҳаст ки аз нав созӣ карда шуданд, бозорҳое ки таърихӣ ҳастанд ки онҳо бояд аз назар гузаронанд. бисёр ҷойҳое аст ки бояд мо имрӯз метавонем ба сайёҳон пешкаш кунем. инчунин барои дастрасии сайёҳон ба армуғонҳои миллӣ дар шаҳр 16 нуқтаҳои фурӯши маҳсулоти ороишӣ аз сангҳою металлҳои қиматбаҳо, тӯҳфаҳои хотиравӣ, намунаҳои ҳунарҳои дастии ҳунармандон фаъолият менамояд. ҳамчунин дар шаҳр 36 ёдгориҳои таърихӣ, 5 ёдгориҳои археологӣ, 21 ёдгориҳои шаҳрсозиву меъморӣ ва санъат мавҷуд мебошанд. ҷиҳати тарғибу ташвиқи соҳаи сайёҳӣ ва муаррифӣ намудани захираҳои сайёҳии кишвар дар тахтаҳои таблиғотии кӯчаву хиёбонҳои шаҳр шиёру овезаҳо дар мавзӯи рушди сайёҳӣ насб карда шудааст. ҳамзамон дар шаҳр боғҳои фарҳангӣ ва фароғатӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ, Наврӯзгоҳ, Абумаҳмуди Хуҷандӣ, Ғалаба ва боғи фароғатӣ атрофи маҷмӯаи таърихӣ фарҳангии Истиқлол мавҷуд буда, инчунин назди меҳмонхонаи Эҳсон таъмиру тармим карда шуд ки барои ҷалби бештари сайёҳони дохиливу хориҷӣ мусоидат хоҳад кард. маврид ба ёдоварист ки бо вуҷуди пешравиҳои назарраси соҳа дар шаҳри Хуҷанд як қатор
камбудиҳо ҷой доранд ки метавонад ҳусни ин шаҳри зебову дилораро коса намояд. аз ҷумла дар шафати соҳили сирдарё ки аз миёни шаҳри хуҷанд мегузарад, ғарами партоб ва таҷҳизоти валангори варзишӣ боиси нигаронист. ҳарчанд инҷо қуттиҳои махсус барои партоби зарфҳои пластикӣ бошад ҳам, вале партобҳои зарфҳои пластикӣ дар гирду атроф хобиданд, ки ин аз паст будани маърифати экологии шаҳрвандон дарак медиҳад. ҳолати нигароникунандаи дигар ин партобҳои сохтмонӣ мебошад. ҳарчанд аз ҷониби масъулони соҳа баҳри тарғиби қоида ва талаботҳои шаҳрнишинӣ миёни аҳолӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида мешавад, вале амали ғайриқонунӣ такрор мегардад. ғарами партоб ва қуттиҳои лабрези партобро дар дигар кӯчаҳои шаҳр низ мушоҳида намудем, ки ин метавонад имиҷи сайёҳии шаҳри бостониро зери шубҳа гузорад. умедворем ки масъулони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри хуҷанд дар оянда бо истифода аз тамоми имкониятҳо ҷиҳати рушду такомули соҳаи сайёҳӣ, иҷрои саривақтии нақшаю чорабиниҳои вобаста ба стратегияи рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистонро ҷоннок менамоянд. боиси хушнудист ки шаҳри Бӯстон ҳамчун дарвозаи асосии қабули сайёҳон ва садҳо ҳазор меҳмонони хориҷӣ ба вилояти суғд маҳсуб мегардад. шаҳр дорои имкониятҳои зиёди сайёҳӣ буда, шароитҳо барои қабулу гусели меҳмонон фароҳам оварда шудааст. албатта ҷозибаҳои сайёҳии шаҳри Бӯстон новобаста аз ҳаҷман хурд будани ҳудуди он хеле фаровон буда, маконе нест ки холӣ аз шавқу ҷазобият бошад. фарҳангу суннати меҳмоннавозӣ, тарғиби либосҳои миллӣ, бозору муҷассамаҳои адибон, боғҳову дарахтони сарсабз, тарабхонаҳои милливу аврупоӣ ва шарқӣ, табиати зебову муҳити тоза ҳамагӣ ҷузъе аз ҷазобиятҳои сайру сайёҳати шаҳри Бӯстонанд. мутобиқи маълумотҳои оморӣ, ҳоло дар ҳудуди шаҳр 10 меҳмонхона, 5 ёдгориҳои фарҳангӣ, 2 ёдгории таърихии фарҳангӣ ва як қатор тарабхонаҳои милливу аврупоӣ ва шарқӣ, чойхонаҳои миллӣ ва ширкатҳои сайёҳӣ барои меҳмонону сайёҳон ҳамарӯза хизмат менамоянд. ҳамзамон барои баланд бардоштани маданияти хизматрасонӣ дар тарабхонаву воситаҳои нақлиётӣ тадбирҳои зарурӣ андешида шуда истодааст. тибқи маълумоти дастрас гардида дар 9 моҳи аввали соли 2023 ба шаҳри Бӯстон 3400 нафар сайёҳон ташриф оварданд, ки аз инҳо 290 нафарашон сайёҳони хориҷӣ ва 3110 нафар сайёҳони дохилӣ мебошанд. боиси хушнудист ки шаҳри Бӯстон ҳамчун дарвозаи асосии қабули сайёҳон ба весо маҳсуб мегардад. имрӯз дар шаҳри Бӯстон 2 адад ширкати сайёҳӣ амал мекунад, 2 адад ёдгориҳои таърихӣ фарҳангӣ ва 10 адад меҳмонхонаҳо, аз ҷумла меҳмонхонаи Сипеҳр, меҳмонхонаи Ҳаёт, меҳмонхонаи Шоҳканд, меҳмонхонаи Шоҳин ҳамрӯза барои сайёҳону меҳмонон хизмат расонда истоданд. дар шаҳр фаъолияти филиали ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди суғдиён Помиртур ва ширкати сайёҳии сайри Бӯстон ба роҳ монда шудааст. лозим ба ёдоварист ки ҷиҳати баландбардоштани сатҳу сифати хизматрасонӣ дар шаҳр фаъолияти муназзами марказҳои хизматрасонӣ, меҳмонхонаҳо ба роҳ монда шуда, барои қабули меҳмонон ва сайёҳон бо сифати баланд ва ҷавобгӯй ба стандартҳои ҷаҳонӣ амалӣ гардида истодааст. лек дар ин баробар зарур аст ки фаъолияти хоҷагии манзиливу коммуналии шаҳр низ ҷиддан ба роҳ монда шавад. зеро бо вуҷуди зебу зинат ёфтани шаҳр бо ин ҳама инфраструктураи хизматрасон, ҷо-ҷои ба чашм расидани партобҳои ғарамшудаи шафати роҳу ҷойборҳо табхиракунанда аст. сафолакҳои шикастаи роҳҳои пиёдагард ҳам таъби касро хира месозад. истифодаи самараноку оқилонаи об ин талаботи замон аст. вале беҳуда рафтани об дар ҷумакҳои кӯча барзам ин омил боиси вайрону ифлос шудани роҳравҳо аз бемасъулиятии масъулон дарак медиҳад.
шахс вақте вориди боғи марказии шаҳр мегардад, дар тарафи рост биноҳоеро вомехӯрад ки шишаҳояшон шикаставу вайрону валангор гардидааст. маврид ба таъкид аст ки аз таъмиру навсозии боғи мазкур муддати зиёд нагузаштааст, вале ба чунин ҳол омадани иншооти он дарк накардани талаботи стратегияи рушди сайёҳӣ аз ҷониби масъулонро бозгӯӣ мекунад. фаъол набудани фаввораҳо ҳам боиси коста гардидани хотири шахси ба боғ ворид мешуда мегардад. мушкилоти дигари шаҳр ки роҳи ҳал меҷӯяд ин сагҳои дайду мебошад. кишваре ки масалан рушду равнақи иқтидори сайёҳ ҳаст, таваҷҷӯҳи сайёҳон бештар мегардад. мо дар боло зикр кардем ки шаҳри Бӯстон дарвозаи асосии қабули сайёҳону меҳмонон ба вилояти Суғд маҳсуб мегардад. ҳама рӯза инҷа дар кадом шаҳр набошад, ҳамин аз даромадгоҳи фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд ки фуромад, аллакай меҳмон шаҳрвои сайёҳ ё сайёҳи дохилу хориҷӣ эҳсос мекунад ки дар шаҳри Бӯстон масалан аз ҳамин дарвоза гузашта баъд ба дигар минтақаҳо сафарбар мешавад. албатта ки мо бояд инҷоро тоза нигоҳ дорем. алахусус вазифаи ҷонии риёсати хоҷагии манзили коммуналӣ аст ки мо дар шаҳр зимни гузарондани ҳамин санҷишҳо муайян кардем ки партовҳо ҳаст, хазонҳо ҳаст ва чанд ва яке ҳаст дар шаҳр. ин аз сатҳи бемасъулиятии масъулин дарак медиҳад. мо низ бояд ҳамин дар навбати худ камбудиҳоро бояд бартараф кунем. масъулонро зарур аст ки баҳри таъмини иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 29 декабри соли 2022 дар бораи нақшачорабиниҳои амалисозии стратегияи рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 барои солҳои 2023-2026 аз тамоми имкониятҳо самаранок истифода намоянд. бинандагони азиз, ёдовар мешавем ки мақсад аз таҳияи барнома на танқид, балки бедор намудани ҳисси масъулони соҳа мебошад. бо умеди саломативу саодатмандии шумо ва пайдо гардидани роҳҳои ҳалли мушкили мавҷуда дар шаҳрҳои Хуҷанд ва Бӯстони вилояти Суғд то барномаҳои дигар, хайр.